Ассалому алайкум ба тамоми мардами Тоҷикистон ва обуначиҳои канали Ҷавлон Амакаса Созен. Видеоро хоҳиш мекунам то охира тамошо кунед, барое ки Ҳоҷибегиҷоншон боз дар талияти хайр кардагиян, наворошон ароӣ кардагиян. Ҳозир ман шумода мемонам ва рости гап хостам ки дар талияти бошам, лек афсус натонистам рафта, ай сабабе ки ҳозир ман шумода гап мезанам. Хеле ки дар планета одежда обуви рента хайр кардан, дар он ҷо иштирок кардем, хеле дар хизмат будем ва пас аз чанд рӯзи гузашташ Исмат алоқада буромад, акай Бодур, акай Шамс кати як ҷоя шида рафтем, границара хабар гирифтем бародарора ва муроҷиати мардами Узбекистона дар канал паҳн кардем, то ки ҳамин коре ки мо кардестем ба ҳама мақсад чӣ бигӯм, як чизи хубӣ бикунему, то ки онҳо ҳам хирсанд шаванд. Ва рости гапа бигӯм, ҳафтаи бениҳоят хирсандона удачне гузашт ва хостам ҳамира видео кунам, шумода гап занам, лек асостараш хайри Ҳоҷибегиҷон дар талияти ай. Ва метонем табрик кунем, РВПмон буромад, анаки насиб карда боша, ай пай гражданства мешем. Барои ҳамин гуфтанием ки талияти да натонистем будан, иштирок кардан ва якчанд бародари дига боз рафтан граница хабар гирифтан, хостанд ки мо онҷо ҳамроҳшон бошем. Бахшиш бародаро, шумо худтон медонен, программаи переселения именно дар ғарибӣ будан, документ ай ҳама ба фикрам заруртарай. Мо ҳами даводави РВПмон будем, РВПмона гирифтем, худо ба шукр. Анакин ҳамин ҳафта иншааллоҳ документомона тах карда гражданствада меспорем. Ана баъд Африка хоҳем, Антарктида хоҳем, куҷоеда ки ҳамин кадом мусулмоне ки боша барои ӯ хайр карданӣ бошем, ҳама каса шида мерем, хабараш мегирем. Барои ҳамин хоҳиш мекунам видеора то охира тамошо кунен. Ба бародаро хоҳиш кардан, гуфтан граница агар ҳуй шава мода хабар кун. Мо дар алоқаем ҳамроҳи бародаромон, кадом нафаре ки таксӣ мезананд Душанбе Самара ва Самара Душанбе, якай Бодурай номерош ҳаст. ҳамин граница ҳуй шуд, хабар мекунанд. Ман якум шида видео мекунам ва обуначиҳои каналам паҳн мекунам, то ки онҳо фаҳманд. хоҳиш мекунам видеора то охира тамошо кунен. хайри Ҳоҷибегиҷон дар талияти. Бачаҳо меҳнат карда содиан, тиё карда содиан. Бояд гуфтан Майли, нависем. Сами главное, где нас строим, кто дурак, где давай. метиана гире карточка просто. Чаминус да ме био е уху. Я гудиёв, я карточка. Ака бро, бuna kana mümkün dervişim her an man. Tamam. Gülcahan क्या? Gülcahan. Otira. आओ जा कशका में. Biye peş. Biye peş. Otira. Omadan momotuna gaz zadan giren bahazı. Ина дар шаҳри Талияти насиб карда бошад. Ана закотои Ҳоҷибегиҷон дар моҳи шарифи Рамазон дар барои 200 нафар оилаи тоҷик, оилаҳои камдизоат мана мо тақсим карда истодем. Ана акай ҳоҷиҷон инҷа мо худумон ана ташкил кардем. Худованд дар моҳи шарифи Рамазон закоти додагишонро ба даргоҳаш қабул гардонад. Мумин ба даргоҳаш қабул гардонад.